هر یک کدام علیکم پارتیزان خوب مردمی پارتیزان مردم آزادی خواه مردمی که میخواین صاحبی زندگی باشین صاحبی مشکل ها از بین برای پارتیزان شما باشو خوب اون مردمی که شما یک قسم شما کمکت بچه دورون اکل برای منای سندن که 15-20 نفر و 80 نفره که گفتیم هر چون روی نکرده بودن 20-25 روزانانی کلامه مالی گرفته بودن ما که پارتیزان ها گفت زدیم کم طرفش که برفتن با کمیته دیگه و برای چکو کردن گرفتن روی کردن شدن مردمی که با مونده که هستیم بریم همجا بریم گفت زنیم که ما نرفتیم ما پول ما سوخته سه ما پول دادگیم برای رفتن یعنی چی حج عمره برای ما خودی پارتیزان شیم بچه ها بعد اون مردمی که یک قسم تون داخل تاکسی روزی کار کرده سین بعدی که رستم ایچی اومدن ای درونی چی میگم شجاع رسیه بیا شما دامجا شما приказ было шмо чиши коркана дразу захто дразу приказ было дразу захто дразу бишта коркана мишо охирон модела барам хоти шмо чкокне фигур накане ки тамом густам боро шумо рамхори карде иҷомо мо сохте мо беҳбуди шид аз тарафи мо шумо будонед ин чиза бифаҳмед ки бетариф якон тариф ди сӯзу будонед ки аз тарафи мо партизона кори кори шумо ҳал шид синфи коргори диқонаш ай сахт аст барои каломаи умолӣ худиш барои ҳамун шумо чикор кунед ҳаракат кунед ҳеҷ ячи бисозем партизан шен ки оянда да шуморо чикор накунам пули моли шуморо не за што нахӯрам пули моли шуморо не за што чӣ накунам надзиздам барои ҳамун ҳама қишри ҷомеа партизан шен барои ҳамун хоҳем ки шумо да беҳбудӣ шава ҳамун хоҳем шумо да дар ҳамун байни зиндагитон як хубӣ як беҳтарин як корбори беҳтарин шава ҳама шумо дарк бикунед ки методи партизанӣ шуморо мебарам мерасонам ба зиндагии хуб шумо фикр накунед ки шумо пурус нафар реска гирифт чӣ кард шумо дар итоги ҳисоба кард додакам асад шумо кор кардесин дар ҳамун чизи хитон дар ҳамун линияе ки ҳасти ҳамун 4000 таксие ки шуморо пеши ратона боё карда будан маҳкам карда будан ба ҳамун хотир шумо айсаракай барои беҳбудии хитон барои ҳаст будани кортон барои ҳаст шидани кори доимитон ҳаракат кунед ояндада ҳаракат кунед ки зиндагитон хуб шавад баъд дар дуруни сизо ята ки будаи иззатино бурати ма дед хитрис мегуфта будастаям дуруни сизода дед хитристро гуфтасем ки мо синфи коргар диқон партизона рақибита ҳастем кор кардестем мо рақибита сахт маълумотро ҷамъ кардагием дар киҷо калон шидая буда ки дед хитрист одаморо датоб нано одаморо азоб нафе одаморо бадтарин ҳолат наё ки синфи коргар диқон фигритада ғалтидаги дар дуруни сизо зиндаги кардестая ку сизода будум ки ҳамин партизан ҳесаб мекунам партизан бовремя будум ки хатари вазмина дар гирди худ ҷамъ кардаги дед хитрист аз ёд набуро намун соле ки бачаҳоро мешунонид дар тоб мемонӣ ку дар намун сол мебандем фаҳмидӣ мо аввал тажда тезака мемонем ки шишти аввал иқад чӣ бачаҳо ҷонашон дард мекунанд дар тоб мемонем охири аввал худ бичишим мазаи ҳамун корро баъд чикор кунӣ баъд ҳамун смеда сахт чикунӣ ҳамун садихта ама бояд ҳамун синфи коргар диқон шумо ҳама шумо чикор кунед бигиред партизанӣ кунед бовремя барои хутон ҳамин ра дар рафтести фикри ҳамун корда бош ин чӣ хел таксие ки тарафарита нишон медиҳед ки мегӯем ма чӣ хел кунам ҳамин рӯз як 100 сум пайдо кунам 200 сум пайдо кунам як беҳбудӣ як тикранон ба будаконо бубарам ку ана ҳамин методи партизанӣ дар ҳамун кори худат чикор кунед вобаста ки чӣ хел кунам ма як одами заралдидаи ҳисоби каломаи умолӣ худаш чӣ хел кунам ма партизан шавам барои ҳамун партизан шед ҳарятаи шумо дурун ба дурун будонед шаҳр ба шаҳр будонед ки мушкили шуморо аз байн мебарад рост мекунад шуморо ба зиндагии хуб мерасонад чӣ будед партизанӣ ягон методи дига нест таксиё бомегум хирсан нашед ки сарада шумо ба оянда бо ғамтон бетанолӣ фаҳмидӣ даё шумо ғамати мардума одаморо наре за што пулмӯ шумо наканед бачаҳои спортсмен обохтон кардагем обохтон кардесем будонем
ана дар гирди исмоил контрапартизанош сахт кор карди сари мо дидес имрӯз боз хатибачҳои мо ҳастанд дар гирдиш эҳтиёт бошен дар фитнаи левуд нағалд напечонанад нагира наборан изоляция накунанд накушанад эҳтиёт ша бори набудани худ без спортсмен боча бори набудани худ мо гапҳоро гуфтесем саломат бошем расидан ба зиндагӣ азалда расидан ба зиндагӣ дастури чӣ будай партизанӣ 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 бори сурета кӯшиш кунем амал кунем амал итин сурет мешавад